Квартира напротив вагон 2011 990 0019 CRD 126 100 000 гуфтам, бо савдо мешавад. Хуб, рафтем салон ба. Так, намудои обшивка, ду электропакет, центрозамок, включатели, боковинка ҳаст. Намудои салон, спальникашам низ дорад, потолок чӣ хел ки, дӯстон, тоза. Пробег 184 ҳазорта нишон додааст. Приборо, обогрев сидения, обогрев боковинка, кондитсионер ҳаст, скорость механик, противотуманка низ дорад. Намудои торпеда, намудои торпеда, намудои бирка, намудои бирка, балоно, балоно, протектораш хай асоби чиркин ақаса маълум. Пушташ този назур, пушташ тоза. Намудои борт. Хай, бояд маълумот такрор кунем: вагон 2011 990 0019 CRD 126 100 000 кисам, боз савдо мешавад. Метавонед занг занед, савдо кунед, гиред.